ҷавонон созандагони фардои шукуфони тоҷикистон ва сутуни боэътимоди миллат таҳти ҳамин унвон дар вилояти хатлон ҷаласаи васеъи корӣ доир карда шуд. Нахуст масъулин зимни баромади худ вобаста ба кору фаъолият ва дастоварду музаффариятҳои ҷавонон изҳори назар намуда иброз доштанд ки дар меҳвари ташаббусҳои ҷавонони ояндасози миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон қарор дорад. маҳз бо ташаббус ва пешниҳоди созандаи сарвари давлат ҷавонони худогоҳи мо рушд ва пешрафт намуда дар худ мақом манзалати созанда ва ояндасози миллатро маҳсуб менамояд. ҷавонони вилояти хатлон ҳамчун қишри фаъоли ҷомеаи мамлакат бо дастовардҳои илмию истеҳсолӣ ва варзишӣ дар фазои сулҳу суботи сартосарӣ ҳамчун созандагони даврони истиқлол бо шарофату ҷаҳонбинӣ сатҳи тафаккур одобу ахлоқ ва кору пайкори худ дар пешрафти тоҷикистон саҳми арзандаи худро мегузоранд. таъкид кардан ба маврид аст ки бо ҷонибдорӣ аз сиёсати бунёдкоронаи пешвои муаззами миллат дар доираи тадбирҳои ҷашнӣ ба муносибати 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон 261 иншооти соҳаи варзиш ба нақша гирифта шуда 111 адади он мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуда. айни ҳол дар 87 иншооти дигар корҳо бо мароми хос идома дорад. гуфта шуд ки дар 6 моҳи соли ҷорӣ 18 иншоот дар ин самт мавриди истифода қарор дода шуд ки ин шаҳодат аз рушду нумӯи ин соҳа дар миқёси вилояти хатлон дарак медиҳад. изҳор гардид ки бо дар назардошти рушди рӯзафзуни соҳаи мазкур варзишгарони вилоят аз 79 мусобиқа ва чемпионати ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ дар умум 424 медали тилло 456 медали нуқра 556 медали биринҷӣ ҳамагӣ 1436 медал ба даст оварданд ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 118 медал зиёд аст. айни замон 30% шумораи умумии хизматчиёни давлатии вилоятро ки дар вазифаҳои роҳбарикунанда фаъолият менамоянд ҷавонони то синни 35 сола ташкил намуда 5 нафар ҷавонон ба ҳайси вакили маҷлиси вакилони халқи вилояти хатлон 196 нафар вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳру ноҳия ва 874 нафар вакили маҷлиси вакилони ҷамоатҳои шаҳраку деҳот барои солҳои 2025-2030 интихоб гардиданд. дар фарҷом бо боварӣ изҳор карда шуд ки ҷавонони имрӯза созандагони фардои ватан ва пайравони арзандаи пешвои миллатанд ва бо амалҳои неку ҷавонмардонаи худ дар рушди созандагии вилояти хатлон саҳми арзанда мегузоранд.